Ассалому алайкум дӯстони азиз, хушомадед ба канали Dom TJ. Айни замон дар наздикии гардиши фурудгоҳ рӯ ба рӯи меҳмонхонаи Хилтон қарор дорем. Аз ин тараф чораҳаи аэропорт мешавад. Дар ин ҷо меҳмонхонаи Хилтон, бизнес-центр Созидания ва болотар равем Садбарг ва Олами китоб мешавад. Хонаи имрӯзаамон дар мана ҳамин бино ҷойгир аст. Бисёр бад гап намезанем, рафтем. Бино аз 16 ошиёна иборат мебошад. Хонаи имрӯзаамон дар 4 ошиёнааш ҷойгир аст. ин ҷо парковка, яъне таваққуфгоҳи зеризаминӣ мебошад ва дар он ҷо дари подъезд. дари хонаи имрӯзаамон мебошад. се хонага мебошад бо масоҳати 124 метри квадратӣ. Нархаш бошад $135,000. Сомонӣ ва рубл дар рӯи экран, рақамҳои соҳиби хона ҳам дар рӯи экран. Рақамҳое ки охирашон 0606 мебошанд WhatsApp дорад. Дар ин ҷо ҳоҷатхона ҳамом, ошхона, якум ҳуҷраи истиқоматӣ, дар он ҷо дуюм ҳуҷра ва сеюм ҳуҷра. хона бо таъмири бениҳоят зебо таъмин аст. ҳамаи чизош истеҳсоли Туркия мебошад, ремонти босифат ва ҳамаи хонаҳо тёпли пол ҳам низ доранд. ин ҷо ҳоҷатхона, ин ҷо бошад ҳоҷатхонаву ҳамом. хона дута ҳоҷатхонаву якта ҳамом дорад. ва ин ҷо ошхона. хона бо чизу чорааш фурӯхта мешавад, яъне ман ҳамин кухни гарнитур меистад. фишори об баланд аст, бо барқ ва об умуман мушкилӣ нест. бо хоҳиши соҳиби хона якум ҳуҷраи сабт намекунем, аз пешӣ омада мебинем ва дуюм ҳуҷра меҳмонхона мегузорем. ва дӯстони азиз, ҳуҷрае ки мо сабт накардем мисли дигар ҳуҷраҳо таъмири бениҳоят хуб дорад. ҳуҷраи хоб яъне спальня мебошад. ин ҳуҷра аллакай як меҳмонхонаи калон аст. аҳамияти ин ки чӣ қадар таъмири зебо дорад, таъмири замонавӣ. хона ҷойгир аст дар кӯчаи айнии ноҳияи Шоҳмансур, шаҳри Душанбе, рӯ ба рӯи меҳмонхонаи Хилтон, гардиши фурудгоҳ, яъне повороти аэропорт. ҳама чизҳои даркорӣ аз ҷумла мағозаҳову мактабҳову садикҳо, маркази савдои Садбарг ва дигар чизҳои даркорӣ ҳамашон дар наздикии хона ҳастанд. ва ин ҷо сеюм ҳуҷраи истиқоматӣ, ҳуҷраи хоб, яъне спальня. нархи хона боз такрор мекунем, $135,000, $1,378,000 сомонӣ. рақамҳои соҳиби хона дар рӯи экран, рақамҳое ки охирашон 0606 мебошанд WhatsApp доранд. аз номи канали Dom TJ барои маълумоти бештар занг зада пурсон шавед. ва ба ҳамин навор мо ба анҷом мерасад. раҳмати калон ки моро то охира тамошо кардем. барои реклама ба рақамҳои 907 145515 танҳо дар WhatsApp биён ки мо муроҷиат кунед. то боздид, барори кор, худо нигаҳбон.